маҳаллаи Тутуи ноҳияи Муъминобод дар 10 километри шаҳри Кӯлоб ҷойгир аст. бебарқӣ зиндагии сокинони ин маҳалларо мушкилтар кардааст. соати 8 свет муна мекушанд, то бегара гирёншона мекунанд, бегаҳ мешава, баъд гирён мешава. ана ҳам баъд свет муна ки бикушанд, мо ов дига наметонем гирифта. ина як мо зиёд шид ки мо ов надорем, овмон қоқан, свет надорем, ки свет ки набоша настусои мо кача намекуна ку овда. сокинони дигар навоҳии кишвар низ шикоят доранд ки дар як шабонарӯз 6-7 ва гоҳе 5 соат бо барқ таъминанд. Абедиём неста газ пур мекунем, сурга худ мекунем ку намешавад тари зиндагида. Хонаҳо як хал чихе гудак чудак ардов намекаша. Ама печка ҳами қайки тоҷики мо деҳхона гуфте чиз ки кумура мегирему алон мета чи мекунем. Бо чой поймона давай газ ова худмона. ساعت 8 نشیده میکشن بیگانه 5 مدت. сокинон мегӯянд то ҳол намедонанд сабаби ҷорӣ намудани маҳдудияти барқ дар чист. дар ширкати барқи тоҷик масъалаи лимит ё маҳдудияти нерӯи барқро шарҳ намедиҳанд. дар ин ниҳод касе ҳозир нашуд дар ин бора бо радиои озодӣ суҳбат кунад. намояндагони ширкати барқи тоҷик ҳанӯз 12 октябр бо нашри хабарномае тасдиқ карданд ки дар кишвар маҳдудият ё лимити барқ ҷорӣ шудааст ва сабаби онро ба камбуди об рабт доданд. абдураҳмон ҳакимзода иқтисоддони тоҷик иддаои барқи тоҷикро дар мавриди камбуди об беасос дониста мегӯяд мушкил дар низоми ноустувории бахши энержии кишвар аст. аз рӯи шумиди мо ба кишвари дӯсту бародари мо афғонистони ҳамсоя барқ содирот карда мешавад. ман андеша дорам ки дар аввал бояд талаботу эҳтиёҷоти мардуми хили тоҷикистон қонеъ карда шавад. дар сурати зиёд шудан баъд мо бояд ки барқро ба дигар кишварҳои ҳамсоя содирот кунем. кобул яке аз харидорони асосии барқи тоҷикистон буда дар 6 моҳи аввали имсол аз тоҷикистон ба афғонистон 734 миллион киловатт-соат барқ содир шудааст. ин омор дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 276 миллион киловатт-соат бештар аст. таъмини аҳолӣ бо барқ яке аз мушкилиҳои асосии тоҷикистон гуфта мешавад ки бо вуҷуди бунёди нерӯгоҳҳои зиёд то ҳол ҳалли худро наёфтааст. раисҷумҳури кишвар эмомалӣ раҳмон як моҳ пеш зимни сафараш ба шаҳри норак эътироф карда буд ки дар тоҷикистон маҳдудияти интиқоли барқ ҷорӣ шудааст.